қадами нави таҳмилии шахсияти раҳмон ба мардум супоридашудани минтақаҳои нави тоҷикистон ба хитой дар тоҷикистон таъсиси ташкилоти ҷавонон аз хонандагони мактабҳои таҳсилоти умумӣ барои муттаҳидшавӣ дар атрофи президент раҳмон таклиф карда шуд ташаббускорони идеяи мазкур ташкилотро пайрави пешво хоҳанд номид ки тибқи ақидаи онҳо ташкилоти мазкур монанди ташкилоти комсомолии даври иттиҳёди шӯравӣ хоҳад буд ва холигии мавкуравӣ ки мактабҳои таҳсилотии умумӣ қарор доранд ишғол мекунад ба ташкилоти нав ҷавонони синфҳои болоии мактабҳои таҳсилоти умумии кишвар метавонанд аъзо шаванд дар навбати худ намояндагони вазорати маориф ва илм таъсиси ташкилотро чунин маънидод карданд идеяи мазкур шавқовар аст вале онро ҳаматарафа омӯхтан лозим ва тафсилотҳояшро аниқ бояд кард ёдрас кардан зарур аст ки барои талабагони тоҷики синфҳои болои мактабҳои таҳсилоти умумӣ чунин ташкилот аллакай вуҷуд дорад ва сомончиёни ҷавон номида шудааст ки аз тарафи режим таъсис дода шуд то ки дар ҷавонон ҳисси ғурури миллӣ ташаккул ёбад коршиноси тоҷик саъдӣ намозов ташаббуси зериинро шарҳ дода гуфт насли наврас ба ноадолатӣ ва поймолшави ҳуқуқҳояш таҳаммул нахоҳад кард ва метавонад ба кӯчаҳо бо эътироз барояд ки ин ба зиёни ҳукуматдорон анҷом хоҳад ёфт мегӯяд коршинос хитои даъвои минтақавиро боз аз тоҷикистон талаб кард дар ин хусус хабар медиҳад еу репортер муаллифи мақолаи даъвои минтақавӣ хитои тоҷикистонро ба ташвиш меандозад олга малик мегӯяд ки вақтҳои охир гуфтугӯ оиди супоридашудани баъзе аз минтақаҳои тоҷикистон боз шурӯъ гардид ёдрас мекунем ки соли 2013 ба хитои 1158 клм кви замини тоҷикистон супорида шуда буд тибқи иттилои муаллифи мақола дар охири соли 2016 як қатор олимони хитоӣ ба ҳукумат муроҷиат намуданд то ин ки оиди масъалаи мутааллиқ доштани таърихии баъзе минтақаҳои тоҷикистон ба хитой тафтишот гузаронад дар рафти ташрифи ки соли 2016 баргузор гардида буд директори донишгоҳи таърихии бостоншиносӣ ва мардумшиносии академияи улумҳои тоҷикистон зиёиддин акрамӣ бо олимони хитоии масъалаи зеринро матраҳ карда буд аз тарафи олимони хитоӣ таклиф карда шуд ки таҳқиқоти илмӣ гузаронида шавад то ин ки исбот гардад ки баъзе аз минтақаҳои осиёи миёна инчунин баъзе минтақаҳои тоҷикистон ба хитой тааллуқ дорад дар натиҷаи баҳсу мунозираҳои тӯлонӣ олимони хитоӣ талаб карданд ки дар минтақаҳои ихтилофноки тоҷикистон кофтакушоӣ гузаронида шавад сарпарастии лоиҳаи мазкурро донишгоҳи политехникии шимолу ғарбии шаҳри сияни ҷумҳурии халқи хитой ба ӯҳда гирифтааст бояд қайд намуд ки тибқи ислом супоридашудани заминҳои мусулмонон ба ғайри мусулмон ҷинояти бузург ба ҳисоб меравад иловатан дар ин асно хитой аллакай минтақаҳои туркистони шарқиро истилоъ намуда мусулмонони уйғуриро дар зери шиканҷа қарор дода истодааст акнун бошад эҳтимол аст ки васеъшавии хитой ба шарқ идома хоҳад ёфт ва режими раҳмон барои подоши муфлисшавии худ дар бахши иқтисод тайёр аст ки бойгариҳои зеризаминиро бифурӯшад аз баҳри экология барояд ва инчунин заминҳои тоҷикистонро талонтароҷ кунад